ассалому алайкум дӯстони азиз, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 та хонаи фурӯширо мекунем аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. дар имрӯза навормон вариантҳои бениҳоят хуб ҳастанд дӯстони азиз. Инчунин се хонага бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархи амагӣ 500 000 сомонӣ, боз яктаи дигар се хонага дар чораҳаи казинои Саидшоҳ, ҳавлии фурӯшии арзон дастрас дар ноҳияи Данғара, духонагаи фурӯшӣ бо нархи амагӣ 250 000 сомонӣ дар ноҳияи Рудакӣ ва боз яктаи дигар духонагаи фурӯшӣ дар павроти Ленингради ноҳияи Рудакӣ. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагии мо дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона та охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. бисёри баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта қади номарои соҳибошон пешкаши шумо мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Гипразем мебошад. бинои 4 ошхонага, хона дар дуюм ошхона ҷойгир аст, 50 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз. соҳиби хона менависад ки таъмири замонавӣ бо ҳамаи чизу чорааш, нархаш 500 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. барои ҳамин марҳамат. се хонага 50 квадрат, дуюм ошхона бо таъмир, бинои советӣ дар Гипразем, минтақаи хуб аст дӯстони азиз, аз ҷумлаи инфрасохтор, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. барои ҳамин марҳамат. се хонага бо нархи 500 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе ёфтан бениҳоят мушкил аст. варианти хуб аст, аз даст натиҳен. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар казинои Саидшоҳ ҷойгир мебошад дӯстони азиз, наздикии кумитаи андоз ва андозии ноҳияи Фирдавсӣ. доми 15 ошхонага мебошад. хона дар сеюм ошхона ҷойгир аст, 101 метри квадратӣ, се хонага мебошад дӯстони азиз. сари 1 метри квадратӣ $800, дар умум $80800, бо қурби имрӯза тақрибан 761 000 сомонӣ. хотир расон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Дом Тиҷей танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. казинои Саидшоҳ, чораҳаи казинои Саидшоҳ минтақаи хуб аст дӯстони гиромӣ, байни Султони Кабир ва театри ҷавонони шаҳри Душанбе. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш ҳаст. марҳамат, метавонед худатон рафта аз пешӣ бинед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, дар қишлоқи Шахбури лаби об дӯстони азиз, 6 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона, якта 6 ба 3 бо 5 ба 3 бо 3 ба 3. ғайр аз ин 3 дар хона варианти 5 ба 3 дорад, боз ҳамоми 3 ба 3 ам дорад. боз дар ҳавли ошхонаи 4 ба 3, кухнии 5 ба 3 ам ҳаст. катам дорад, болош маҳкам аст. гирди ҳавли забораи дарвозаи калон дорад. марҳамат, дар видеои худаш ҳамаш маълум аст. нархаш ҳамагӣ 280 000 сомонӣ, боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. варианти бениҳоят хуб аст бо нархи дастрас. 6 сотиқ замин ва 3 дар хона дар ноҳияи Данғара бо нархи амагӣ 280 000 сомонӣ. дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ва мо соҳиби хона равон карданд. мо аз сабаби ки навор дароз аст, аз 4 дақиқа зиёд мебошад, каме видеоро ускорид кардем, то ки дар ҳамин хронометражи навормон туғри гирад. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускоренӣ тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо видеошуна рой мекунам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, дар хлобзаводи айнӣ ҷойгир мебошад дӯстони азиз. соҳиби хона менависад. доми 2 этажаҳай дар дуюм ошхона ҷойгир аст. об ҳаст, свет доимӣ нест. дегдонхона дорад. ҳоҷатхонаш дар берунай аловхона дорад. хонамон духонагаҳай,
нархи хона 250 000 сомонӣ боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. рақамҳое ки охираш 4476 мебошад WhatsApp доранд. барои ҳамин марҳамат. масоҳати хона бошад дӯстони гиромӣ 46 метри квадратӣ. духонага 46 квадрат, дуюмошина бо таъмир аст. ноҳияи рӯдакӣ хлобзаводи айнӣ, кӯчаи Қосибон мебошад. марҳамат, занг занед, пурсон шавед бо нархи дастрас духонагаи фурӯшӣ. ва охирон хонаи фурӯшии имрӯзанавормон, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад дӯстони азиз. духонагаи пурра ҳаст, яъне ҳарду ҳуҷрааш ва ошхонашам низ треза дорад. бо масоҳати 67 метри квадратӣ дар ҳафтум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 8 ошона иборат аст. дар ин бино лифт ҳаст дӯстони азиз. хона бо таъмири нав таъмин мебошад. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. минтақаи хуб аст. коллеҷи тиббӣ, бозорчаи Ленинград, бозорчаи фабрика, мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. метавонед равед худатон бинед. нархи хона бошад 550 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. варианти бениҳоят хуб аст дӯстони азиз, аз даст надиҳед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.